Абдусалом Одиназода, профессори муҷоҳид, дар Австралия ба 3,5 соли зиндон маҳкум шуд. Мақомоти Толибон бори дигар ёдрас карданд, ки амнияти марзии кишварҳои ҳамсояи Афғонистон халалдор намешавад. Боз як узви фаъоли Ҳизби халқи демократияи Тоҷикистон бо ҷурми заминфурӯшӣ боздошт шуд. Мақомоти Қирғизистон соддасозии тартиботи муҳоҷиратро дохили кишварҳои узви Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё пешниҳод кард. Муҳокимаи парвандаи донишманди тоҷик Абдусалом Одиназода, ки дар боздоштгоҳе дар Австралия қарор дорад, ба анҷом расидааст. Абдусалом Одиназода ба таблиғи терроризм тавассути шабакаи Ютуб гунаҳкор дониста шуд ва додгоҳ ӯро ба 3,5 соли зиндон маҳкум кард. Абдусалом Одиназода то замони ҳабсаш декабри соли 2020 дар Донишгоҳи Австралияи Ғарбӣ кор мекард. Тавре хабаргузории ABC нуқта нет ау иттилоъ медиҳад, додгоҳ дар ҳукми худ гуфта, ки Одиназода дар саҳифаи худ дар Ютуб аз моҳи январи соли 2019 то замони ҳабсаш дар моҳи феврали соли 2020 наворҳои зиёди видеоие нашр кард, ки тавассути он мусалмононро ба сарнагунии ҳукумати Тоҷикистон ва эҷоди халифат даъват мекард. Додгоҳ гуфтааст, ки ӯ дар бораи илҳомбахш будани Толибон дар Афғонистон ва ҳам гурӯҳи Давлати Исломӣ дар Сурия бисёр суҳбат мекард. Ин видеоҳо, ба навиштаи манбаъ, беш аз 1 600 000 бор дида шудаанд ва 78 дарсади тамошобинон дар Русия ва 12 дарсадаш дар Тоҷикистон буданд. Ба иттилои манбаъ, Одиназода метавонад бар асоси қонуни афв августи соли 2023 ба озодӣ барояд. Абдусалом Одиназода 54 сол дошта, бо ихтисоси биохимик давоми 10 сол дар Донишгоҳи Австралияи Ғарбӣ кор мекард. Баъди боздошту эълони иттиҳом ӯро хатарноктарин сокини аёлат номидаанд. Мавқеи ҳукумати Тоҷикистон ба ҷараёни кунунии қазияи Одиназода рӯшан нест, вале дар чанд мавриде, ки Одиназода аз раҳбари Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон танқид кард, саҳифаҳои наздик ба ҳукумати Тоҷикистон наворҳои ӯро бознашр ва аз худи ӯ ситоиш намуданд. Мақомоти Толибон бори дигар ба ҳамсояи кишварҳои худ ёдрас карданд, ки ба кишварҳои ҳамсоя ҳуҷум намекунанд ва амнияти марзии кишварҳои ҳамсояи Афғонистон халалдор намешавад. Толибон доман задани бархе мушкилоти марзиро натиҷаи дасисасозии бегонагон барои эҷоди таниш миёни Афғонистону кишварҳои ҳамсоя донистанд. Таъкид карданд, ки ҳукумати Толибон талош доранд масоили марзиро бо ҳамсоягонаш бо музокира ҳал намоянд. Сухангӯи ҳукумати Толибон Забеҳулло Муҷоҳид зимни як суҳбаташ бо хабарнигорон гуфта, ки мо талош дорем масоили ҷузъӣ дар марзҳо ба мушкилоти бузургтарин табдил нашаванд ва кишварҳои ҳамсоя низ бо ин масоил бо хунсардӣ бархурд кардаанд ва рафтори онҳо мантиқӣ будааст. Ин дар ҳолест, ки вақтҳои охир нигарониҳо аз ҳуҷуми нерӯи ҷангҷӯӣ аз Афғонистон ба кишварҳои Осиёи Марказӣ зиёд шудааст. Дар як мубоҳисаи байналмилалии коршиносон оид ба вазъи Афғонистон, ки дар интернет баргузор шуд, раиси Анҷумани сиёсатшиносони Тоҷикистон гуфт, хатари таҷовузи низомӣ аз Афғонистон ба кишварҳои Осиёи Марказӣ афзоиш меёбад. Сабаби ин дар Бадахшони Афғонистон ҷамъ шудани шумораи зиёди ҷангҷӯёни ҷараёни гуногуни ифротии мазҳабӣ мебошад. Муовини раиси ҷамоати деҳоти Садриддин Айнии ноҳияи Варзоб, узви фаъоли Ҳизби халқи демократияи Тоҷикистон, бо ҷурми заминфурӯшӣ боздошт шуд. Нозимов Шамсулло Нуруллоевич бо сӯистифода аз мансаб аз як шаҳрванд барои ҷудо кардани қитъаи замин 50 000 сомонӣ талаб кардааст. Ба иттилои Агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон, Шамсулло Нозимов аз маблағи зикршуда 20 000 сомонӣ гирифта, баъдан талаб кардааст, ки 30 000 сомонӣ боқимондаро заминхар дастрас кунад. Зимни гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ, Нозимов ҳангоми гирифтани 30 000 сомонӣ дарҳол аз ҷониби кормандони шӯъбаи мубориза бо коррупсия дастгир карда мешавад. Нисбати Шамсулло Нозимов бар асоси моддаи 247 қаллобии Кодекси ҷиноии Тоҷикистон парвандаи ҷиноӣ боз шуда, баъди тафтиши зарурӣ ба додгоҳ ирсол шудааст. Қирғизистон талаб кард, ки минбаъд барои вайрон кардани тартиботи гардиши озодонаи мол, хадамот, захираҳои меҳнатӣ ва сармоя дар дохили кишварҳои узви Иттиҳоди иқтисодии Авруосиё ҷавобгарӣ таъин шавад. Дар ин бора раиси Девони вазирони Қирғизистон Оқилбек Ҷабборов дар ҷаласаи Шӯрои байниҳукуматии Авруосиё рӯзи 26 август дар шаҳри Чолпон-Отаи Қирғизистон изҳори назар кард. Ҷабборов ҳамчунин гуфт, нишондиҳандаҳои иқтисодии Иттиҳоди иқтисодии Авруосиё дар нимсолаи 2022 афзудааст. Вай инчунин аз монеаҳо дар дохили иттиҳод ёдоварӣ кард. Ҷабборов гуфт, мо бояд шароити хуберо барои шаҳрвандоне фароҳам оварем, ки дар кишварамон кор мекунанд. Шаҳрвандони мо барои пайдо кардани кор ҳуқуқи баробар доранд. Мақомоти Қирғизистон дар ҳоли соддасозии тартиботи муҳоҷиратро пешниҳод мекунад, ки дар давраи имтиёзноки будубоши муҳоҷирати қирғизистонӣ дар Русия ба поён мерасад, аммо талаб мекунад, ки шаҳрвандонаш дар Русия мавриди фишору таҳқир ва таъқибҳои беасоси пулис ва дигар мақомот қарор нагиранд.